Chevrolet Cruze солаш 2010. Манин намуди бернаи мошин чӣ ки дида ҳисобед. Мана ҳозир аз дохили салон барои шумо маълумот медиҳем. дохили салон 4 электропакет, коробкаш автомат, манин сентр замок дорад, манин бортош компютер, пробегаш хай маълум не. Манин ҳолати салони мошин пробегаш чӣ қадар маке? 62. Пробегаш 62000 километр буда. Манин ҳолати салони кафои мошин мана сиденияш кожини мебошад. Ана мини бар дорад бо мана. Всё. Боз люкам дорад чӣ хеле ки дида истоде. мотор 1.8 нархи мошин 65000 сомон бо савдо мешавад. Телефон барои маълумот 92 947 603. Volkswagen Polo соли барориш 2014. Манин намуди бернаи мошин дӯстони азиз. манин намуд аз кафои мошин. ҳозир аз дохили салон барои шумо маълумот медиҳем. дохили салон 4 электро, сентр замок, коробкаш автомат, манинҷа CD плеер, монитор, кондиционерош кор мекунад. пробегаш 120000 километр пробег. манин ҳолати салони мошин дӯстони азиз. манин ҳолати салони кафои мошин. бисёр хуб. мотор 1.6 сӯзишвори дизел. расходаш 5 литрда 100 километр мегардад. ин ҳолати мотори мошин. нархи мошин 125000 сомон бо савдо мешавад. телефон барои маълумот 92 921 3000. Hyundai Sonata соли барориш 2010. мошин вагон мебошад. манин намуди бернаи мошин дӯстони азиз. манин намуд аз кафои мошин. ҳозир аз дохили салон барои шумо маълумот медиҳем. дохили салон 4 электро, сентр замок, манин ойначаш кнопочный, коробкаш автомат, титроник, манин ду сиденияи пеш обогрев, монитор дорад, CD плеер, пробегаш 175000 километр. манин ҳолати салони мошин сиденияш кожи сиёҳ бо сидения лифт. мана дӯстони азиз сидения лифт. манин ҳолати салони кафои мошин дӯстон. мана инҷа мини бар дорад. мана кафошам сиденияш кожини мебошад. мотор 2 сӯзишвори бензин. нархи мошин 90000 сомон бо савдо мешавад. телефон барои маълумот 92 720 2002. BMW F10 соли барориш 2013. манин намуди бернаи мошин дӯстони азиз. манин намуд аз кафои мошин. ҳозир аз дохили салон барои шумо маълумот медиҳем. дохили салон 4 электро. манинҷа чӣ хеле ки дида истодед. коробкаш автомат, робот, бортош компютер, климат контрол, мультирел, ҳама навротаи ин замона. ин ҳолати салони мошин. манин ҳолати салони кафои мошин. сиденияш кожин мебошад дӯстони азиз.
мотор 2 сӯзишвори дизел. нархи мошин 210,000 сомон бо савдо мешавад. телефон барои маълумот 92 724 3000. Opel Karavanji соли барориш 2008. мошини вагон мебошад. мани намуди берунаи мошин дӯстони азиз. мани намуд аз кафои мошин. ҳозир аз дохили салон барои шумо маълумот медиҳем. дохили салон 2 электропакет, коробкаш механик ва инҷа CD плеер дорад. пробегаш 156,000 километр пробег. оригинал. ин ҳолати салони мошин. ин ҳолати салони қафои мошин дӯстони азиз. ин шторкаҳои қафош. мотор 1.7 экотек сӯзишвори дизел. расход 5 литрда 100 километр мегардад. дохили шаҳр ба 7 литр мехосад. ин ҳолати мотори мошин. нархи мошин 55,000 сомон бо савдо мешавад. телефон барои маълумот 92 773 53 85 92 36 87 77. Seske Elegans соли барориш 95. мани намуди берунаи мошин. мани намуд аз қафои мошин. ҳозир аз дохили салон барои шумо маълумот медиҳем. дохили салон 4 электропакет, коробкач механик ва инҷа CD плеер дорад. центр замок. пробегаш 341,000 километр пробег. ин ҳолати салони мошин. ин ҳолати салони қафои мошин дӯстони азиз. мана мотор 1.8 сӯзишвори газ бензин газаш евро 4. нархи мошин 43,000 сомон бо савдо мешавад. телефон барои маълумот 92 621 23 00. дӯстони азиз, шумо тӯи арӯсии домодӣ ё ҷашну маросим ва ё зорзӯз дореду дар фикри сабти он ҳастед. пас наворбардорони касби студияи Баҳодур дар хизмати шумо. студия Баҳодур бо техникаҳои муосири замонавӣ ва ҷашну маросимҳои шумо зиннати тоза мебахшад. аз ҳама муҳим бо сатҳи олӣ ва нархи дастрафт дар хизмати шумо. телефон барои маълумот 92 899 89 89.